Амидорон азиз, салом алейкум. Қарор дорем дар деҳаи Мортепаи шаҳри Исор, хоҷагии бародарамон Далер. Омадем ҳамин гандумҳоро мо як навор кунем. Ин гандумҳо аллакай пухта омада расида истодагиян. Далерҷон, додарҷон, салом алейкум. Алейкум ассалом. Хуш омадед ба гурӯҳи ангури ва боғи мо. Дар бораи ҳама гандумҳотон як ду сухан мегуфтед. Ин чӣ хеле сорт аст? Гандуми навъи элитаи Тимирязевкаи Россия аст. Якум бор дар Тоҷикистон кишид ҳамин сол. Бартариёш ҳамин ки баланд намешавад. То 40 дараҷа гармию хунукият тобовар аст. Об ба бисёр ниёз надорад. Нигоҳубини бисёр ба ниёз надорад. Ҳамана маҳсулаш маълуме. Ягон моҳи июл 10-15 бо аллакай тайёр мешавад. Мо ина ҳамчун тухми карданем. Ба фурӯш мебуроред? Дуру када мефурӯшед? Ҳамеша дуру кардаем, мешавад ки ҳамин чӣ хеле маслиҳат шуд. Чанд гектар коридед? 10 гектар. Оли чанд пул мешавад килош намедонед? Не, инаша акун алоида маслиҳат мекунем. Ҳамидорон азиз, чанд гектар аст инҷа? 10 10 гектар. гектарда ман ҳамин тухми гандум коридем ки дигар тухми кӯбӣ карда нагардем. Гандуми беҳтаринро Тимирязевский. Яку ман дар бораи ин ҳечи намегӯям, намедонам. Он тарафаш картошка аст. Картошкаш кадом сорт аст? Картошка бигрозаи масчо. Бигрозаи масчо, сурх аст. Сурх. Аллакай гул кардагӣ. Ҳамидорон азиз, ман рақамҳои Далерро дар болои ҳамон ватсапашро дар болои навор мемонам. Кадоми манами гандуми яклух, гандуми тухми хар аст, кадоми картошка хар аст, дуруст? Кадоми тарбуз хар аст, метавонад омада шартнома бандаду, дуруст? муроҷиат кунанд. Ҳамидорон азиз, як ҷавон ташаккур ба шумо ва кадоми маъқул шудагӣ бошад хай ягон сухан кунед, лайк монед, подписатсия кунед. Тамошо мекунад дар YouTube 28 000 одам аст, 128 000 одам тамошо мекунад, 100 000 ҳамин бе подписка тамошо мекунанд. Хушашон намебиёд подписатсия шаванд. Далерҷон дар паноҳи худо бошед.